Одна жизнь, одна любовь, одна цель, один путь, одна сила, один эксперт. Салом алейкум. Алейкум салом. Чё кады? Сози. Загар грифтай. Сухтан худжан давдем. Албози плавит. Ҷон давди. Сози як худи Ам сам. телефон меҳроҷ ғам будисте. Мера жабрен изм давтем. Телефон шаси? Хатир алик батл дара. Телефон ша фурӯши? Фон таифши. Муборак шава брат, муборак шава. Дӯсти. Ами ам кас ҳама да бисёр дига брат. Дӯсти ки? Дӯсти ма ҷаноби Али. Дӯсти ки? Дӯсти ма ҷаноби Али. И трека чӣ хеши ту хонди? Чӣ хе дар фикрат зад? И ответ дад тиматия, ма дурӯғ гуфтам, рост гуфтам. Не и трек медони чие? Ки бигем и муқоиса айда мақсади трек ин хеле мо политикара кордор намешем. И трек чиста Фарҳанги тоҷикиро ва фарҳанги русӣ. Муқоиса кардем, ки муқоиса мебуд. Аҷош мегӯй ки дар бораи Трамп ҳеҷ кана хондаи Трамп. Ҳама хондагане ки хеле Жост. ба маънои бадаш хондагире. Бо бисёриҳо савол мекунанд ки тра мо сум метана ҳам ҳукумати не И политика нест, братано. Просто. И чисто уважение. О, рамат. И ҳурмат ба ҳукумат байнави. ба ҳукумат ба Ба сиёсати. ватана короче, да, ватана. Ман чисто барои кору агар баромад ман бигам сум намегирам, барам ягон ҷуда ба хонамам сум намегирам. Да, и қарзай. Бача хизмат накардем. Хуҷам да чанд қа истодин? 3 рӯз. Чӣ гап шид? Унай бада намера. Агам ту самуса давден. Ту самуса дава. Чӣ туса? Ғафуров заҷа буда штем ама касар. Пайротон кардам. Не, яхин моштем ки баъд Шинохтам. мора оҷа. Вақтум ба маза бездаем. Эй, ки звезда шидӣ? Гузашта ки чум чӣ мехонем? Бо як натуре бо чум ма амият метунам фарзанд наво трекон яхад девона гӯшворо мекунам вообще топ данамиям. Бо чум чӣ мехонем топ намекунем. Сабабш чия? Ягон тумор дорӣ? Чӣ дорӣ? Не, рептиҷи мора. То рептиҷи мора хеле дастгирӣ бикун. Зигар гадади. Аги. Нек ман мехоҳам ки аги ман теразиам мухлис дошта бошам. Хе? Як трекам бубурӯям. Панҷум, чорум, сеюм рест як мешавад. Трекои мо азоб кашта трек ма чанд та 10% треки ман. Як 20 соат. Фора додем. 20 соат фора. Иштагай. Ма бовар навоштам трекат мегира. Ма гуфтам где-то сеюм, чорум мегира. Ман гуфтам ами абада. Баро ки дер кардабдем, гуфтам аки дер мебурӯя. Ай рӯи таҷрибаҳои рӯзгор мо дидем ки рӯзи чоршанбе ама пафтагим бридагим, сешанбе ам пафтагим бридагим. Трекои соф солои кана партон топта қариб мебурӯям. Чӣ гуфтанд ин бачако рамати калон бародаро шумо ҳастем ки мо сумаи Адин Эксперт аҷебс кесем. Адин Эксперт ҳамкор борош ҳамияй фақат. Рамат бародаро. Барои ҷебс кардана. Лой 500 сагаро каси ага жиланкаро шабшия телефон кина бия мерем да боҷо мешнам. Наира Эксперт ма дарои кард ки гуфт да барон лично битеш. Гап на ҳисобш кина буар кунам. Ҳисобш кё? Тугрия 1 2 3 4 5 6 7 8 9 Тугрия 500 сом бахшиш Усмонҷон бахакай баха баъдан иштага хашмам 400 300 гирифтем. Биен арара мекунем. Треки Усмон Бахара чӣ комментария метӣ? Эл трек дия уна ман мехостам ки аму якм бигира бахдо вообще жиланкам набудам ура бигзарам. Барои амон ҳеҷ ма дидам ҳеҷ кона дори хаб даже дар Инстаграмот хаб карда дидам. Бахдо и хеле буд ки мақсад ора гаштан. Трекшона реклама кардӣ бо? Чӣ бо? Треки ора реклама кардӣ ту? Хай бакай Бахтиёр Акаева трек шуна бача барои ма барои модар хонда наметавонам радам. Трек тенҷа да? Чӣ баъка бадар? Мо трека историяша медам да. Чӣ баъка бояд бадара бигзарӣ? Хай сари. Ҳараш мебинем бародарай барам. Бой хелато шӯш мебинем. Чӣ савол дорам? Кепка так ҷо гирифтӣ? Махулот чӣ брат? Не. Батумад. Просто X Дубай
подозреваю дорам ки Дубай давдагӣ. Дубай? Ман Дубай рафтагӣ нестам. Афғонистон рафтам, Россия рафтам, Кундуз рафтам. Сайро раҳмати калон дастгирӣ мекунем вақто кардушия ё ки намедонам душман недроим просмотр мешавад ма зиёд мешавам амада короче раҳмат. Я савол чида гуфтанем ки ами бигиран хушрутавак нига кунам мо ҳам сайро ҳастем ки трек аила дабавит карда метонем амро дабавит карда наметонем нига кунем да мақсад меҳнат мекунӣ ам накрутка қатъи мегзанонад зиқ мешавад мақсад битена ҳамун суми якуми мара ҳамбора битена не ки моро монен ҳам якум дар бестем бароки мақсад деюм сеюм мегири езикитам ем бирӣ нами чӣ баъд последни ҳам як сол шудестай чӣ нашудестай хит мисол аввал трекҳо дар кӯчаву дар бозорам чӣ гӯш мекардем ман фикр мекунам ки ҳама сабабаш батла батл ҷазир кардам в общем mp3 интересный нест ченид батл бароки батл батл зур ай батл уже ҳамара хонданша зур кардаги не ки савреминем бо ҳама mp3 ҷоша мегирад чӣ гуфтанем реп пеш нарафтесай рӯи чи ай рӯи ки фақат аму реп дар дуруни худаш репо то хӯрисам тамом беруни реп ягон реп набаромадестай ҳама дуруни байли мухлисои репо гӯш кардесаны но дигар дар нав чӣ хеле ки баха карда буд чӣ хеле ки баха карда буд ӯ хеле нашудестай охар хела мезанем ки лишонизатсияра буд бораи миратам бовар ки ҳам гандау дар буд элитара мо айдас додем мақсадан мафкура доштам репи элитара не мақсад мухлиси элита ки хеле гӯш мекард синид мекард медорамад стор айнау iTunes мехарид бигем ака груб агар намехарад ҳамура мо айдас додем мумкин аммо агар аммо темп мешид ку мумкин ози ҳама авторски буд ҳама чизози мо ку суруди сол небуд репи сол мумкин мешид значит агар ки мо элитара айдаст намедодем ман шоҳиди ҳамин чизо ҳастам чанд вазоратҳо дабудем чанд чи бахара мешиносам тамом конечно трекҳои бахара гӯш кардагиам тамом конечно бахарашда чӯ ман қатъиан одам мошин қатъи мера гаи манаш мекуна мефурад қатъишон сурат мегирам мезанам мера мақсад ма дар либои ҷомеа истодам худаш медона гуфтагиимаш ман фешна предмети приколум баха буд суалаш мекунам не ки ма ҷоиш омад ки ма хеле ҷоиш наомад не ма зур да тан додам дар кора ба чӣ мақсад ман гуфтам ки ту бидӣ ман репа телевизорда дидам ки бо худам телевизордан баромад кардам ту бидӣ ки ман репа радиода фаҳмидам ту бидӣ ки ман машҳур ту бидӣ ки ман дидам ки хонада реп гӯш кардестам мақсад ман ҳамин гапҳоро гуфтамаш чо кунем ки ҳамин реп берунаи реп бирояд ҳамин чизои качествени кардам дар кора як рӯз не як рӯз меқапада як рӯз не як рӯз меқапа главне чизои чотки кардам дар кора ҳамин чизи чотки аст ман мегӯм клип номаста хатира дар як трек дорем ӯ треке ки чӣ бада паблик мерси ки хай бачаҳако ҷанг накунем ҳафта ман нестам не вақи як кас навеш ки метонем барои ҷои якум тема накунем ман медонистам ки ягон брачка партия мегираш яке дем ази навайзик навеш ки хавайзик брачка навеш ки иҷада президенто бисёр ба ман навештам ки хабиенам дар ҷои нашуд ҷои якум тема накунем мақсад ҳафта медонем ки рафта якам райдер уже як рӯз ду рӯз шудааста ки райдер ҷои якумай дуюм ҷо ки буд дуюм mb шона да сеюм будан дуюм шуд кира гузаштам ралика не айзик чормай хай бахдоку бано мехдо қасам мехӯрмина мефурам ки ҳамин трекам сеюм бигира анди 300 сум бутана трекам якум бигирам 300 сум ҳамин 500 сум сеюм ҷора бигирам бутунаш хеле мешава ку трек драфтеста кардагӣ як чорум мешава як сеюм мегӯй биён ё ки навои ма чида зиқ мешавам як мебинам накрутка пакрутка мекунам охи чида кӯту пеш намере хелқати чашм дар хок пӯшидам хай соз карди гирифтим залиш карди ис карди ох ма айвон шудам ва не ман шав хобдум саҳар хестам а бача чӣ шав якшанбе ам душанбе ам онтари шида буд ку
Аксинаҷаки дидем бо дами бозгум шитре. Трекош огарнак мухлисош натури дастгириш кесан. Хелхи Мақсад охи майна ма вообще программисти нафаҳмам амро хид мекунам ки ҳам чиз накруткай. Хел мефаҳмам любой кас медура ки дам боз инстаграм мадам директ будро ҳамаша навиштаистам. Бо ҳамаш ма хиёл мекунам ки ректиҷай май. Хеле. хай брат, раҳмат ба один эксперт ки мора возможност метад раз файрод кунем инҷа. Нест брат. Бачако дастгирӣ кунем. Ма ки ти эксперт дар амад бугу ма бачако да мегум раҳмат ки мара дастгирӣ кунам ки мо сумои эксперт баридем. Реки хеле мешавад мақсад сумои ура бибарем. Мерамат мебарам. Ая тараф кӯи хея гӯшия да мақсад Бачако хизмат кесан аму кантора натури хизмат кесан инай канторои химо вообще дастгирӣ надорам. дастгирӣ надорам не ки канторои хим кантора яста ки дастгирӣ кесаи раҳмат калон. Бачако ози ма як чиза мемонумтон ва инами чиза шумо ждат кунен. Инами трека барон хондагиай, ма дар роиш карагиай. Ма мегум клипш кунем баъд бирӯем мо. Мара мебара дуду, тра мебару мадуду, тра мебарам дуду. боварӣ дорум тобистон буд чидеса ами охирои тобистонда шумо ами трек хати качат кунем ки бо то соли дигара тобистон ами трека гӯш карда ёд мекунем. Саломат бошед. Одна жизнь, одна любовь, одна вера, одна цель, один рывок, один шанс, один эксперт.